Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, бонувони азиз, тарзи духти куртаи имрӯзаи мо куртаи тоҷикӣ кокеткадори секунҷа мебошад. Ин куртаро ман бо кӯмаки устоди азизам Нозаҷон тариқи онлайн ватсап духтарако духтам. Ин курта аз клиенти мебошад ки ҳоҷӣ аст. Гуфт ки гарлавинам майдатар ва пешакам калон набиёяд. Гарлавинаи мо духтаро 18 сантиметр мебошад. Дарозии пешаки мо 16 сантиметр духтаракои хушрӯ мебошад. Кокеткаи мо 23,5 сантиметр. Кокеткаро мо камтар дилак шакл кардем духтаро. Гуфт ки куртаам кушодак биёяд, сершимшимак биёяд. Аз ҳамин сабаб шимшимакоша бисёр тар кардем духтарако. Ина пуштаки куртаи мо, кокеткаи пуштаки куртаи мо. Дарозии кокеткаи мо 14 сантиметр духтаракои хушрӯ мебошад. Ина остини мо. Ягон ҷош каҷи килебӣ надорад духтарако. Ина кетфи мо. Ина. Гуфт ки манжеташ дароз биёяд ва бари манжет гуфт ки тайёраш 18 сантиметр биёяд. Манжети калон намехоҳам, дар дастам часпидагӣ биёяд. Ина духтарако шимшимакои остин бисёр тар биёяд гуфт. Кнопка аз худаш тайёр карда часпондем. Ина тайкаши мо. Тайкаши мо тайёраш 26 мебошад. Ина остини дигарии мо. Манжети дигарии мо. Ина духтаракои хушрӯ. Бари куртаро мо тамоман трапеция назадем. Бари курта, қади курта бараш 86 сантиметр мебошад. 86 сантиметр не, 80 сантиметр духтарако мебошад. Дарозии куртаи мо 136 тайёраш мебошад. Ина духтаракои хушрӯ. Ҳар касе ки мехоҳад метавонад дар курсҳои Апаи Ноз даромада тариқи онлайн дарс гирифта ба худаш як ҳунаре омӯзад. Ман дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунам. Вақтҳои охир бисёр зиқ шудам дар ғарибӣ. худо ба шукр, алҳамдулиллоҳи парвардигор ки ҳамин Апаи Нозро ёфтам ва тариқи онлайн курс як моҳ хонда худо ба шукр ҳозир клиентҳои худро дорам. Куртаи бисёр медӯзам. Шукронаи парвардигор. Ина духтаракои хушрӯ. Касе ки бовар надорад ки дар курси онлайн ягон чӣ намеомӯзед, ин дурӯғ аст. Аввали аввал аз худатон вобастагӣ дорад духтарако. Метавонед даромада ёд гирифта ҳамин хел куртаҳои зебо дӯзед. Акнун ман моҳи ноябр дар курси онлайн даромадагӣ хондагӣ будам. Аз моҳи ноябр худо ба шукр устоди азизам ҳамроҳам ҳаст. чизе ки нафаҳмам устод ба ман кӯмаки худро мерасонад. ҳар яктаи шумо занҳо, бонувони муҳтарам метавонед ки дар курси онлайн даромада хонда ҳамин хел куртаҳо ба худтона, ба фарзандотона хушрӯ ёд гирифта, клиент гирифта курта дӯзед. ҳаматонда барори кор.